бар асари тӯбборон чандин сохтмон дар канори донетск бузургтарин шаҳри таҳти назорати ҷудоиталабони тарафдори русия дар шарқи украина тахриб шудааст сокинони маҳаллӣ рӯзи ҳабдаҳ август гуфтанд ин сеюмин рӯзи пайҳам аст ки ин минтақа наздик ба фурудгоҳи шаҳр таҳти оташи шадиди тӯбхонаҳо қарор мегирад бовар меравад ки нирӯҳои давлатии украина дар як силсила гӯшаи ин минтақа ҷойгир шуданд вале ҳанӯз рӯшан нест ки биноҳо аз оташи кадом ҷониб осеб диданд дар рӯзҳои охир аз ҳарду тараф дар шарқи украина то борони шадид мушоҳида мешавад ин шадидтарин даргириҳо аз замони оташбаси моҳи феврал дониста мешавад дар шаҳри шодихони вилояти панҷоби покистон азодорон барои ёдбуди вазири дохилаи ин вилоят ки дар ҳамлаи ҷангҷӯён кушта шуд гирдомаданд шуҷо хонзода рӯзи шонздаҳу август бар асари ду таркиши пайҳами маргталабона ки боиси фурӯ рафтани боми маҳалӣ мулоқоти ӯ бо сокинони маҳаллӣ шуд ҷонбохт дар ин ҳамлаҳо дастикам 17абдаҳ тани дигар ҳам кушта шуданд лашкари ҷангӣ ки гурӯҳи ҷангҷуёни суннӣ ки бо алқоида робита дорад масъулияти ҳамлаи панҷобро бар ӯҳда гирифтааст тазоҳургарон дар кобул ба нишони эътироз ба дахолатҳои покистон дар умури афғонистон гирдиҳам омаданд ин роҳпаймоиро шабакаи фаъолони ҷавон барои ислоҳот ва тағйирот ташкил кардааст онҳо аз ҳукумат хостанд то исми мақомоти афғонеро ки бовар меравад барои кишварҳои дигар кор мекунанд маълум кунад ин эътироз дар пасманзари силсилаи ҳамлаҳои маргталабона дар кобул доир шуд бисёри афғонҳо покистонро айбдор мекунанд ки ҷиҳати саркуби ҷангҷӯёни толибон талоши кофӣ ба харҷ намедиҳад